ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва дигар чизо рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешаванд ай 35 000 сомонӣ. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp, имо, экран буда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Бохтар, аз Сарбанд, аз дигар тарафҳои шаҳри Ҳисор, Ваҳдат, аз дигар тарафҳам ҳастае. Ҳам хонаи заминӣ, ҳам замин, ҳам квартира ки бо нархҳои бениҳоят арзон. Хонаҳои арзон танҳо дар канали мо метавонед ки шумо тамошо кунед. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона дар кор аст. Мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 135 сомонӣ аст. Дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон ай Россия бо раво кунанд, ба шумо грузоперевозка ака Ёқубро тавсия метиҳем ки и ака таҷрибаи 10-солаи корӣ доранд. Ака борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи дачаҳо, территорияи мақсад ки метроҳо, мақсад аз куҷое ки набошад, территорияи Москва, обшума любой ҷош борои шуморо омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзоб, яъне ки гирдиванаи Душанберо ҳама тарафаш оварда мерасонам ва ба 25 ноҳияи территорияи Хатнон, шаҳри Бохтар, Калхозобод, Панҷ, Уяли, Қумсангир, Данғара, Фархор, обшим Кӯлоб, обшим 25 ноҳияи территорияи Хатлон ва ба территорияи ҳамин тобеи марказии Душанбе ҳамаш оварда мерасонанд. бори шуморо аз рӯи кило ҳисоб мекунанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занед, дар моҳи шарифи Рамазон ба шумо скидка арзон мекунанд. бо инчунин мошини майдаам дорад ки мошини майда кади худашон омада ай ҷои ҳамун хонатон бора қабул мекунанд ва то пеши контейнер меоранд. Маромад дар рақамошро занг занед, ба шумо мефаҳмонанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якам квартираи фурӯшӣ имрӯза ҳастае ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар шараки Левакан, кӯчаи Зебунисо. номи пешинааш ноҳияи Сарба, номи ҳузурат Левакан, кӯчаи Зебунисо 14. сехонага квартира ҳастае ки дар якум мошина қарор дорад ки квадратша нагуфти ячака, не ки дурӯшк шуда аст. Сехонага дар якум мошина ки бо заминча, заминам дорад. об, свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ, доми сеошона, инчунин ҳуҷҷатҳои хона, сатфои хона абой пабой дора. Агар хоҳем бо бадлихтон як ремонт карда мегирем. домои советская бениҳоят кушода бо қатиш заминчаам дорад. мағоза, масҷид, мактаб, чизои лозимӣ дар наздикиш, боз оинаошам хеле решоткаи оҳанӣ дорад. квартира обшини кушод барои оилаи калон бениҳоят мувофиқ астае. квартира мега срочна пул дар кора мега мефурӯшем бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам дорад. унитаз пунитазамаш қоидавӣ, нархаш арзон. сехонага 250 000 сомонӣ аст ки ҳуҷҷатам дорад. хоб, якумаш рақамҳои мегафон ахираш 33, инашам рақамҳои мегафон ахираш 52. ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. агар харидори аниқ бошам мега бо муомила мегиред, омада бинед, мақултон шед, арзон мешавад. дар якум ошона сехонага бо қатиш заминам дорад. дар пешам дом заминча дорад ки қатиш ҳисоб мекунанд. кӯчаи Зебунисо, шаҳраки Левакан. дӯстон азиз, маромад дигар маълумотои пурра ва айниша аз рақамҳошон гиред ва агар шумо даҳомхали квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад рӯй кунед. мода мо рекламаш мекунем. лайкотон гузорем фаромӯш накунед ва силкаи навори моро падилсаш кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар деҳаи Чагам гуфтагӣ ҳастае. соҳибуш ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, деҳаи Ҷагам. ҳамин маълумото агар ки нафаҳмида бошен, занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо ремонтои замонавӣ, об ва свет ҳастае. оби ҳавзи 20 тонагам дорад дӯстони азиз ва ҳоҷатхона, баня, кухня дорад. ҷои хуб, бода ҳавои тоза, природаи хуб. хона мега срочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ ки нархи арзон. хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардага медори фақат зиндагӣ мекунӣ. агар шахсони дигар суми налиси дошта бошанд, срочнаи бо ҳамира муомила мекунед. аз ин территория дигари хеле нархуда намеоед. хоб, якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарен, занг занед, маълумотои пурра ва аниқша аз худашон гирен.
Ленинский район деҳаи Ҷагам ёки Чакам ҳамахи маълумото убшим бо зангзани ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. Суми холӣ дар кора мега шахсоне ки агар харидори аниқ боша мега муомила мекунем срочно мароматон азиз ина видеои белнуш ва видеои дурнуш бо диққат тамошо кунен бо худтон занг занен маълумотша гирен. дӯстони азиз навора то охираш тамошо кунем барои ки дар ин навор фақат хонаҳои арзон квартираҳои арзон ки роӣ кардам ки мо қабул кардем ҳамаша баъри шумо реклама кардем фақат хонаҳои арзон аст марама тамошо кунен кадомеш ки маъқул аст дар рақамҳои поёмдашо занг занен маълумотша гирен. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ аз Душанбе. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки аз шаҳри Душанбе ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт дар Зарафшон баъди поликлиника 14 гардиши масҷиди Горбачов гуфтагӣ аст яъне ки обши мехоҳем маълумотша бо тариқи телефон мегирен шаҳри Душанбе Зарафшон баъди поликлиника 14 пеши масҷид ҷошҷои беҳтара мегӯяд доми коттеҷнӣ духонага квартира ҳастае ки дар якум ошӯна қарор дорад ки квадратча нагуфта худтон бо мегирен бо обсве таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад доми нав квартира бо ҳамаи чизи чораш катӣ. дӯстони азиз хоб хона мегӯяд ки дар дурнуш ҳастае мақсад ки кондитсионер дута телевизор холодильник духовка стиральная машина қолин курпача 8 дона ва дигар чизое ки бо ҳамаи мақсад ки рӯзғори зиндагиро дорад фақат медори зиндагӣ мекунӣ доми коттеҷния нав қои давери ремонтҳои замонавӣ медори фақат зиндагӣ мекунӣ. хоб срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо чизе чораш нархаш мега 300 000 сомонӣ астае бо муомила дорад духонага дар якум ошина бо ҳамаи чизе чораш нархаш хоб 300 астае бо савдои хуб мешавад. якумаш рақамҳои вавилон 38 дуюмаш рақамҳои вавилони нашав инаш 53 аз ҳад рақамҳошро метавонед маълумотҳои пурраша бо занг зан тариқи телефон гирен инчунин ҳуҷҷатам дорад 100% маромат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочно бо нархи арзон хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ай маркази шаҳри Кӯлоб то хонара 4 километр деҳаи боғи ҳабиб 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки ҷои хуб астае ки барои ҷои гов мол нигоҳ кардан ҳам мешавад ҷои хоб чароргоҳ ҳам дорад барои ҷои гов мол нигоҳ кардан бениҳоят хуб астае шаҳри Кӯлоб деҳаи боғи ҳабиб обшим ай маркази шаҳри Кӯлоб ай шаҳри Кӯлоб 4 километр то ҳамин хонара 3 дар хона дорад ки хонаҳош хеле чиқадр андоҳ пандоҳ кардагӣ астае хоҳен як даранг бор мекунем медонед зиндагӣ мекунед хона обшим тайёр астае дар тиреза дорад срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. хоб якумаш рақамҳои вавилон ахираш 40 имо дорад дастӣ дуюмаш рақамҳои Россия инашам кор инашда ватсапам дорад. агар шахсоне ки агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед шумо занг занед ба тариқи телефон маълумотша аз худашон гирен аз шаҳри Кӯлоб то ҳамин хонара 4 километр деҳаи боғи ҳабиб нархаш бениҳоят арзон бо хайқатчон муомила мекунед срочно 35 000 сомонӣ мароматон азиз успед кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки срочно қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон гуфтагӣ аст дӯстони азиз ки хоб лаби роҳда рӯпарӯи военкомат пеши бозорчаи 5 обшим ҳамин хеле маълумото хоб духонага квартира астае ки дар 6 ошуна қарор дорад ки 53 квадрати метре хонааш катур монтаж кардагӣ аст фақат рангу бору дигар корош мондагӣ яъне ки коробка 53 квадрат хоб коробка документош мегӯяд ҳамаст аст шаҳр яъне ки шаҳдоднома дора рӯпарӯи военкомат бозорчаи хоб панҷум хоб нархаш мегӯяд 160 000 сомонӣ аст бо муомила мекунем ва рақамошон аст якумаш рақамҳои TCL дуюмаш рақамҳои Россия шахсоне ки мехарем маълумотҳои пурраша аз худашон гирем хона мегӯяд кухни тиреза дорад маромат хай бо дигар ранг бош ахтор мекунем ва нархша 160 арзоне бо ҳамира мега муомила мекунем шахсоне ки лозим боша маромат бо занг занем дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Бустонсароӣ гуфтагӣ аст маҳмуд яъне ки кӯчаи маҳмуд ай хонаи ай корвон мега то хонара 10 километр мега роҳ астае ай бозори корвон то хонара 10 километр роҳ ай 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ аст назе ки якта ҳоҷатхона баня ва якта склад дорад хона хай барои зиндагӣ тайёр рӯи ҳавлишам битон амаш қоидавӣ нархаш мега 160 000 сомонӣ ки бо хай қачон муомила мекунед
خب طرفی نوای فدراسیون داخل میشد بوستون سرایی. خب از کربن 10 کیلومتر. اگر اگه معلومات خواهید فهمیده رقمشون را زنگ زنید، معلومات گیرید، نرخش هم ارزان و میتونید با معلومات گیرید مرما. میگذاریم با هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان که سروچنا قرار دارد در شهر خوجاندی بوستونی در 31 میکرورایون دوستان عزیز، جای خوب مقصد که سروچنا. دو خانه کوارتیر است که در دوی ماشین قرار دارد 45 کوادراتی متر با سوی تامین است، حاجت خانه، آشخانه، بانیا، کخنی. خب 31 میکرورایون گفته است پیش بازار 34 میکرورایون، پیش مکتب، خب مغازه و پارک، کافه همه چی در پیشش. خب ремонтش خیلی زمانه نیست که برای زندگی میشه دومای پنل سروچنا میفروشه با نرخ 265,000 سومونی از شهر خوجان 31 میکرورایون. خب کدام میده که از شهر خوجان که کوارتیر که لازم باشد مرامت بو زنگ زنید، دیگه معلومات پورش از خودشون گیریم. و اگر شما در همخاله خانه فروشی کوارتیر، زمین، ماشین، یگم آپارات، یگم تکنیکا چیزی که برای فروختن باشه مرامت روی کنیم، ما رکامادا میگذاریم فروختن میتیم. میگذاریم با هشتم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است که قرار دارد در شهر وحدت در تریتوریا دوستان عزیز قشلاق جوانان گفتگی است سویباش، شهر وحدت قشلاق جوانان. معلومات بیشتر طریق تلفن. 6 شتیق زمین مساحت دارد که دو در خانه کردگی است دوستان عزیز که آب و سفید دارد. خب حولیش هم میگد شده است و یک تگه کابینت بریمونت هم دارد. خب یگم اگر که یک خونگاه نوسترویکا یگم نمود بوشا میگه علیش میکنیم، اگر کدومی سوم کدوم میگه نرخش میگه 100,000 سومونی. خب خیلی رقمشون است میگفون کدومی که لازم باشد مرامت گیرن. خونه های برک، شهر وحدت، قشلاق جوانان. خب دوستان عزیز اگر یگم کوارتیر بوشا میگه نوسترویکا علیش میشه و سوم کدی نرخ ستای بخواین معلومات پورا از خودشون. نوارا تا آخرش تماشا کنین، لایکتون فراموش نکنین، گذارین و سیرکه نوارا خوش میکنین، در دیگه سایتو پادلسش کنین. میگذاریم با نهم کوارتیر فروشی. باز یک کوارتیر فروشی نوبتی است که سروچنا قرار دارد در شهر دوشنبه در محله مایاکوفسکی یکم دوم میگه پیش مقصد که کالساویدا پیش دوندا 31 میکرورایون نزدیک مسجد. یک خانگاه کوارتیر دوستان عزیز که در یکم اوشونا قرار دارد که 33 کوادراتی متر با سوی تامین است، حاجت خانه، آشخانه، بانیا، کخنی، اتاپلینی دارد کار میکند. خب پیش مکتب، باغچه کودکانه و دیگر چیزهای لازمی هست. همه نمون میگه ترانسپورت و پیش کوارتیر میگذرد. خب خیلی سروچنا میگه میفروشه با نرخ 290 تاکی با معامله خوب دارد. تنها سومی خولی میگه علیش پالیش نه 290,000 سومونی است با معامله داشته. خب لبی روح دای کدام میده که همین کوارتیر که لازمه معقول است، رقمش در پایین ویدیو است، مرامت با زنگ زنید، باقی مونده معلومات گیرین، لایک ابونه شدن فراموش نکنید. میگذاریم با دهم خانه فروشی. باز یک خانه فروشی است دوستان که قرار دارد در نویای رودکی در لینسکی رایون تریتوریا مرکز گفتگی است. ای رایون چند قد دور است نگفتن، تریتوریای اوبشی مرکز نزدیک لینسکی رایون اوبشی. 6 شتیق زمین مساحت دارد که 3 در خانه کردگی که حاجت خانه، آشخانه، بانیا، ремонтش هم خیلی بد نیست، حالت کوریه یعنی حالت زندگی هست. پیش خانه نویس دارد یعنی که رنگ مثل نویس برای خب لدنی. خب اوبسچ هم نرخش میگه 210,000 سومونی، ремонтای دروش هم زمانوی است. نرخ خانه 210,000 سومونی در لینسکی رایون. معلومات پورا طریق تلفن. خب این رقمش است و ویلون کار میکنه، شخصیت که لازم است مرامت زنگ زنید، معلومات از خودشون گیریم. و دوستان از این بود نوار امروزه ما تا ویدیو آینده خدا نگهبانی.